салому алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навори имрӯзаи мо квартира ва замин ва хонаи заминӣ мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк монед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед, дастгирии шумо бораи мо хеле муҳимай. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ доранд, замини фурӯшӣ доранд, квартираи фурӯшӣ, мошини фурӯшӣ доранд, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. бо тариқи WhatsApp равон кунед, реклама мекунем, рекламаш без суммай. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Рӯдакӣ. Ду комната квартира дар 11 этаж қарор дорад. 45 метр квадрат нархаш бошад. 175 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, корвони ду комната квартира дар 3 этаж қарор дорад. 40 метр квадрат нархаш бошад. 180 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунам. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, як комната квартира дар 18 этаж қарор дорад. 43 метр квадрат нархаш бошад. 115 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нав дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, дар наздикии стадиони нав, як комната квартира дар 6 этаж қарор дорад. 41 метр квадрат нархаш бошад. 80 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунам. Ина хонаи заминӣ фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, поёни корвон, кӯчаи сементфурӯшро. 1 сотиқ замин, 2 дархона, кухни, ҳаммом, об, свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. нархаш бошад 195 000 сомонӣ бо савдо мешавад. хона алиша меша бо квартира дар шаҳри Душанбе. ремонти нави замонавӣ дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. инак замини фурӯшӣ воқеъ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлол, 2 кӯча, 2 дархона, 6 сотиқ замин, фундаменти хонаҳо рехтагӣ. нархаш бошад 75 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби замин маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Эсъи Гузар, 3 сотиқ замин, 4 дархона, кухни, ошхона, баня, туалет дар дарун мебошад. нархи хона бошад 65 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. хона айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунам. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, корвони ду комната квартира дар 1 этаж қарор дорад. 35 метр квадрат нархаш бошад. 155 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави хуб дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунам.